ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. имрӯзам барои шумо папленои гулмайдаи доинги тоза якм сорта намоиш метем. ина марҳамат бинен. фарқият ё да чия? Фарқият ё да ҳамия ки и паплен фирмаш вообще дигай. Фирмаи бақвати ки паплен меброра анаму фирма ҳай. И ҳам мулоимиш да мулоимай, ҳам шинамай. вақте ки одам як бор мепуша уже мехоҳад ки дуюм бора ҳамин чиза заказ кунад. барои ҳамин ҳозир мо як 20 намуд расветкаша нишон метем, гулои навинкаша. шумо марҳамат бибинед кадоме ки маъқул мешава, ҳамиё расветкош маъқул мешава. занг бизана, мо даставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия ва ноҳияҳои Тоҷикистон. ина марҳамат бибинед. гарантияша ма дода метавонам барои чӣ ки ма ин чиза испитат кардагиам. баъд ма як чиза мефаҳмам, ма фирмаи тозаша мефаҳмам. фирмаи тозае ки доинг меброра ҳаст дар бозор, доинг ҳастай. нархи иё 60 сомон, оптовиш дона 70 сомон. бозорда ҳаст. чӣ хеле ки шумо мегӯед ки ҳар хел ҳастай, бо арзонтар ҳастай, лекин фарқият дора. касе ки мисол материал мефуша, ин чиза вай худаш аниқ мефаҳма ки чӣ хел фарқият доранд. доинги якм сорт ай мисол фирмаҳош чӣ хел фарқият мекунанд. ё ба мулоимишон, баъд качествашон, ё ҳам качествениян, ҳам мулоиман. чизе ки ман мисол касоне ки мисол заказ мекунед, ба дили пур метавонед ки заказ кунед. ина якта расветка айҷа, ина иҷа дута мешава, ина се расветка, ина иҷаш хати 4 расветка, ина 5 расветка. метавонед ки ба дили пур заказ кунед. майдагулан, майдагул ина чанд қадр ки шумо бихоҳед. ира шушта мепӯшӣ, вайроншавӣ надорад. баъд беҳад мулоиман. ҳамин кадоме ки як бор мегирад, иншоалло ки бо дафъаи дига ҳамин чиза суроғ мекунад. марҳамат бинед. дона 70 сомон, нархи оптимиш 60 сомон. барои чӣ ма ба дили пур гап мезанам? барое ки касе ки материал мефуша ира мефаҳма ҳамин доинги фирма дора. аи фирмаи нағзшай. ина марҳамат бо чӣ хеле ки шумо мегӯед гули қаламфур, як хел кашгул мегӯед, инамиё ҳастанд. ина марҳамат бинед кадом сортиш маъқул мешава. ина пака ҳаст. шумо заказ кунед, мо шумода даставка кунем, шумо фақат роҳат кунед. ина чизое ки мисол шумода маъқулай, чизи оригинал ки мехоҳед, марҳамат. ма ҳеҷ вақт дуюм сорт намефурӯшам, барое ки дуюм сорта мисол гарантияш нестай. чизе ки шумо дар ҳамин экран дидестед, ҳамаи ҳамиё якм сорти доинг фирмаи нағзшай. як бор дига ай боло нишон метавонам шумода. марҳамат, скриншот кунед, партои маъқулотуна. доинги якм сорт. касе ки дар канал обуна шидагист, марҳамат обуна шавед. касе ки обуна шидагиай метавонед ки ҳамира ба ёру дӯстотон поделиться кунед, шитобе ки амвоам буфаҳманд, соҳиби ҳамхири чизо шаванд. боқӣ сарбаланда обод бошед. видеоҳои ояндаи моram тамошо кунед. худо ҳофиз.